Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҷонам қурбони номат, эй Муҳаммад Иқбол ҷон. Ҳама вақт дар ҳақтон дуогӯям. Охирон умед, охирон умеди мо шумо ҳастем. Ай зиндони танг торик моро раҳо кунед. Ин озодие ки дар мо ҳаст, ин озодиро монанди зиндон медонам. Намегӯм ман дар озодиам, фикр мекунам ман дар зиндон ҳастам. То кай, то кай моро то кай мо дар ватан кор мекунем, моро шлюха мегӯянд. Ин дар ин мағрибӣ кор мекунем, моро шлюха мегӯянд. То кай азоби мо давом мека бошад? Нахоҳ мо зани тоҷика бар ҳамчун шлюха бишносанд. Дилгир шидем, моро ки шлюха кардааст, моро ки бераҳм мекунад. Худоро шукр, дар ӯ раҳ нестем. Неки гапи мардум, кору раи ҳамин одамои ҳаром сифато дилгирмон кард. Хуб, ҳазорҳо, валлоҳи қасам, ҳазорҳо ҳамин хел занҳо модаро гиря мекунанд, гап мезананд. Валлоҳи қасам, агар ман барои ҳеҷ чизи дунё қасамам намехӯрам, шикоятҳои ҳамин занҳо модароро мебинам. Модари тоҷик ба монанди як бизъ, як ба монанди як силъаи паст дар бозор арза шуда истааст. Рустам проституткашон мекунад, роишон мекунад. Россия, Дубай, Туркия барои фурӯхтан ва фурӯхта шудани номуси миллат. Мехеза баъзе зиёиш ай чун чӣ ҳимоят дорад? Иша фикр намекунад, иша фикр накардааст, фикр намекунад. Фикр мекунад ки ҳамаам ранги хичам, дисе одам менависанд салом алейкум, ай занаш менависад, додараш менависад ё касигаш менависад, Муҳаммад Иқболам ҳам хелия. Фикр намекунад ки ҳазорҳо занг ҳар рӯз садои наҷдаву садои наҷотхоҳӣ талаб доранд, ки мо дар интизори шумоем, мо мехоҳем шумо моро аз ҳамин золим наҷот битиед. Ва ина ӯ зиёии миллат, ӯ авлиёи миллат, салаш мондагӣ, ришам ха кардагӣ, буртошам қай кардагӣ, фикр дорад ки мо ҳам ранги ҳамон воре мерем истироҳат мекунем, истироҳат дорем, дар ҳаминҷа кайф карда гаштаистем. Фикр намекунад мо хуни дилмона хӯрдаистем. Фикр намекунад ки мо дар фикри истироҳат ҳам нестем. Мо инҷа истироҳат наомадем, мо дар хати муқаддами ҷабҳа қарор дорем ва мубориза бурдаистем. Муборизаи иттилоотӣ оромона, бидуни ягон хушунат. Он чӣ ки ҷиноят мешавад бар сари ин миллат, Рустам, яъне ки Исмоил, инами Раҳмонов, домодои Раҳмонов, инамино ҳамаш ин миллата проститутка мекунанд, ба хориҷ равонаш мекунанд. Баъде ки дасти ба даст мешава, уже тамом дига ҳама медонанд ки хатии хоб рафтан, баъд дига уже арзонак мешава, роиш мекунанд, меравад. А ира ҳеҷ кас фикр намекунад, ягон зиёӣ фикр накардааст ва фикрам намекунад. Барои чӣ? Барои намедонад, барои ки як борак шунавидааст, дар фикри утари коро ки нест, худаш фикр намекунад. А ин миллат дар ҳамин ҳолата навиштаестанд ҳамин проблемаҳошона барои моро. Агар дар ин колл-центри мо бошӣ, дар ин маълумотҳое барои мо меояд, агар мебудӣ, ягон касат набуде ки тоқат мекардӣ. Тоқат кардаам наметавонист инсони ба имон. Вақте ман мебурам, зурм меояд, гиря мекунам барои ҳолати ин миллатам, мумкин аст баъзеш бифаҳмам, мумкин аст вале ҳамаш нафаҳмам. Барои чӣ? Барои намедонад Раҳмонов бачаҳошу домодош мардумо ба чӣ ҳолат овардагӣ расондагианд. Живой музыка дар Данғара, живой музыка дар ҷои махсуси Рустам, живой музыка дар Варзоб, живой музыка дар Қурған, живой музыка дар минтақаҳо ташкил кардагӣ дар Вахш, ҳамааш духтаракҳои тоҷик мебаранд, истифода мебаранд барои чанд муддати муайян, мебароянд, як моли беарзиш, як колои беарзиш ба хориҷиҳо тақдим мешавад. Ҳаминаи номуси шумо, ҳаминаи зиёӣ будани шумо. Кадимед ки ай наворҳои Рустам зиқ шидӣ, пас бифаҳм ки ҳамин хоҳару модари ҳамин миллат таҷовуз кардагиянд, ҳамино таҷовузшу кардагиянд. Аввал ба ҳамин роҳ ҳамино овардагӣ расондагишон. Агар ӯ соз мебуд, шавҳар карда буд, рафта буд, хонаву зиндагӣ хуб дошт. Вале ино нагузоштанаш ки онҳо хонаву зиндагии хуб дошта бошанд. Хуб, дига иншоалло умедворам ки зиёитам фаҳмиде, мулотам фаҳмиде, авлиётам фаҳмиде, ҳар я фитнагар, ҳар я мунофиқе ки нифоқ мехоҳӣ бикорӣ, ӯтам фаҳмидӣ. Дига забоне ки бояд суҳбат кунем ҳамияй. Дига ай забон манам дига забон надорам, ман забони қалбам як аст. Ман шайтаната нифоқ надорам дар ин раҳ. Ман дар раҳе нестам ки дар ин раҳ ман шайтанат кунам ва бирам дар пеши Худованд бо шайтанату нифоқ дар пеши Худо чӣ ҷавоб медиҳам. Ман дар гапам, Дар амал кардам, дар суханам содиқам. Суханам аз қалбам мебирояд, ки дар қалби миллатам медрояд. Суханам аз қалбам мебирояд, ки дар қалби миллатам медрояд.